ассалому алайкум ҳамватанони азиз, тамошобинони иззатманд. бисёр нафарҳо дар зери комментариҳои YouTube, Instagram ва TikTok навистанд ки ака чӣ дорувора тавсия метӣ барои вазн гирифтан, яъне вес гирифтан. Бародари азиз, имрӯз барои шумо се намуди дорура тавсия метиҳем ки иншоаллоҳ шумо гирифта истеъмол кунед, истифода бубаред. Агар хароб ҳастед, шумо вазн мегиред. Вазн гирифтани шумо гарантияи 100% дорад, бародари азиз. 100% гарантия дорад. Якумш ҳамин доруваи бародарони азизи гиромӣ 30 капсула дорад. Яъне дар дарунаш 30 капсула дорад. Агар шумо бихоҳед ки мисол барвақтарак вес бигирем, яъне ки дарҳол вазн бигирем, метавонед ки дар як рӯз дутаи истифода баред. Саҳар ва бегоҳ ҳангоми хӯрок хӯрдан метавонед ки истеъмол бикунед. ҳеҷ ками холӣ намехӯред. ҳангоми хӯрок хӯрдан истеъмолш мекунед. Агар дар як рӯз дона бихӯред, ин худаш дар аллакай дар 15 рӯз як тайми тамом мешавад. бародарони азизи гиромӣ, барвақтарак вес мегирем ва шумо метавонед ки ду тайми, яъне ки харида дар тӯли як моҳ истифода баред. вале агар шумо бихоҳед ки вазнтонро оҳиста оҳиста дертарак бигиред, яъне ки дар тӯли як моҳ вес бигиред, метавонед ки як донаи истеъмол кунед. хуб, дуюмаш иная, бародарони азиз, бо яйҳон машғул шавед, яъне бисёртар ила харидорӣ мекунанд ва дозаи нафсар ва хубтара. ин бародарони азизи гиромӣ қадр 30 капсула дорад. 30 капсула дорад, метавонед ки ира харидорӣ карда, яъне истифода баред, бародарони азизи гиромӣ. ҳамчуноне ки ҳамира гуфтам, агар барвақтар хоҳед, бисёр истифода мебаред. дертарак хоҳед, як дона истифода мебаред. ва сеюм дори дигариша, бародарони азизи гиромӣ қадр иш 20 капсула дорад ва доза ва таъсири яъне ки бисёртар. бародарони азиз, метавонед ки ҳамчунин ина дар муддати агар дутаи истифода баред, дар рӯз истифода мебаред. агар яктаи 20 рӯз, бародарони гиромӣ қадр ҳангоми хӯрок хӯрдан истифодаш мебаред, иншоаллоҳ шуморо вазн метиҳад. ва бисёр нафарон мепурсанд, мегӯянд ки ака мақсад оё ба саломатии инсон зарар мерасонад. ба саломатии инсон, дӯстони азиз, дар ду ҳолате мақсад зарар мерасонад ки шумо фақат ҳамира хӯрда истеъмол карда ягон намуди масалан кор, варзиш, ягон чиза истифода, яъне ки вобаста нашавед. агар хай ба варзиш, яъне ки машғул нашидан, худи ҳамин инсон агар хӯрда хоб бошад, ба ӯ зарар мерасонад. ва инсонҳое ки хароб ҳастанд, хуншон тинукай, яъне ки ҳаракати хуншон зиёдтар дар рагҳошон ва ҷигарашон иншоаллоҳ ки тоза, ӯ дем зарараш ба ӯ кам аст. ва инсонҳое ки мақсад дар ӯ зарар мерасонад, инсонҳои фардие ки инсони фарде ба ин дору яъне ки ниёз надорад. қадр марҳамат метавонед ки гирифта истифода баред. барои вазн гирифтани шумо гарантия метиҳем, бародарони азиз, ки ба гарантии шумо вазн мегирем. хуб, рақамое ки шумо мисол дар бораи экран мебинед, занг бизанед, ҳамарӯза дар хидмати шумо фаъолият мекунам. метавонед ки омада аз мағозаи мо харидорӣ кунед. мағозамон шаҳри Москва, метро Шолковский, микрорайон 1 май, дом 29. бародарони азиз, метавонед ки омада магазин бигиред. ва нафаре ки омада наметавонед, ба тамоми метроҳои Москва мо доставка дорем, курьер бурда барои шумо мерасонем, дӯстони азиз. ва агар шумо дар Москва қарор надоред, дар дигар шаҳрҳои Россия қарор доред, метавонед ки ба анами рақамое ки мебинед дар WhatsApp индекси почтатон равон кунед. мо ба воситаи почта ба шумо дорувотонро равон мекунем. хуб, дӯстони азиз, худованд ёр мададгортон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.